Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Хона Тиҷи. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 4 октябр якчанд хонаи фурӯшии беҳтарина ба навор гирифтагӣ ки бо нархи арзон. ай ҳаматон хоҳиш мекунем як лайка бизанед, кадоми меҳмонӣ подписатсия ки дилхоҳ хонаро дар комментария бинависед. ҳатман дар рӯи комментария хона мо навор мекунем. ҳаматон худованд нигаҳбон бошад, дар панои Аллоҳ бошед, зинда бошед, адуши дастгирӣ кунед. خب دوستان ما نوار امروزان را شروع میکنیم. خانه اولی ما 2 کامنت 1 ساتیق زمین قرار دارد در ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه. نقش 265,000 سوم میگه. مرحمت نمبر سپیش در روی اکران است. درجه صاحب خانه خیلی کرده. خانه خیلی سنش خوبه، ریموتش میونه، همه چیز چورش خیلی میخری. مرحمت کدام خانه خیلی کنکرین است. زنگ زد دیگه معلومات پرش خیلی صاحب خانه بگی دیگه معلومات مورد دیگه نیست. ҳаматон хоҳиш мекунем кадоми наворро тамошо кунед. ҳатман як дунаи лайк бизанед, кадоми меҳмонад подписатсия кунед. ҳама рӯза видеои нав бар шумо мебарад ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хуб дӯстон аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 4 комната замин, 4 комната хонаи 6 сотиқ замин қарор дорад дар чорякорони шаҳри душанбе. нақша 450,000 сомон мегӯяд. бо савдо мешавад. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қай карда. хона ремонтиш ҳамаш 100%, качество, об, свет ҳамаш 24 соата. хона мега ягон дар надорад, ремонтиш олӣ. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг бизан маълумоти пурраша ходи соҳиби хона бигӣ. мо дар дигар маълумоти дагӣ нест. хуб дӯстони дар навори зай замин дигар пешниҳоди шумо мекунем ки 6 сотиқа қарор дорад ҷилмастии шаҳри душанбе. нақша 60,000 сомон мегӯяд. варианти алишиам ҳастад бо мошин. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби ҳамин замин қай карда. замини хеле ҷоиш мувофиқ дорад, лави раъдай, точкаша мега точкаи хубай. марҳамат кадоми хонахари заминхари ягон мошин дошта бошед. варианти алиштанам ҳастад бо нақша мегӯяд бо нархи арзон аст. марҳамат занг бизанед дигар маълумотро шояд ходи соҳиби хона бигиред. кадоме ки навора то хушад тамошо кардед. шумо хоҳиш мекунам ҳама касая бояд лайка мезанед. кадом меҳмонӣ подписатсия ки он зангулаи канал дар вусти мо ки ҳар рӯза видео бари шумо бирояд. хуб дӯстони азиз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо дар камтара бисёр хоҳиш карда ноҳияи фархор ба навор бигӣ. 5 комната 7 сотиқ замин қарор дорад ноҳияи фархор вилояти хатлон. нақша 200,000 сомон мегӯяд. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. занг бизанед дигар маълумоташ ходи соҳиби хона бигиред. дар ҷамъи маълумот даги хона ремонтиш дуруниш миёна, беруниш хай чихмеи тоқаш кату заге. хона бо ғишти пухта кардаги. марҳамат кадоми хонахари занг бизанед дигар маълумоташ ходи соҳиби хона бигиред. дигар маълумоти мо даги нест. ҳай ҳаматон хоҳиш мекунем дар комментария фикру андешаатонро бинависед. мо аз рӯи комментария хона навор мекунем. фақат аз шумо хоҳиш ки як дунаи лайка бизанед. кадоми меҳмонӣ подписатсия кунед. 70% мо бе обзор шудан видеомо тамошо кунед. шумо хоҳиш мекунед ҳама каса 100% ҳам видеомо тамошо кунед. хуб дӯстон аз хонаи навбати мо квартира ки аренда меташ 1 метажда 1 комната 33 квадрата қарор дорад дар сентри шаҳри душанбе. нақша 4800 сомон мегӯяд. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. марҳамат кадоми квартирагирӣ занг бизанед бо қатиш маълумоти дигар шайхати соҳиби хона бигӣ. дар ҷамъи маълумот дагия ки хона хад мебинед ремонтиш 100%, точка хубай. ҳама ҳамин шароитош хад мегирӣ. об, свет ҳамаш 24 соата мегӯяд. марҳамат кадоми квартирагири аренда занг бизанед дигар маълумоташа бигӣ. дӯстони аз шумо хоҳиш мекунем такрор нашавад. ҳама касо дар канала бурга обуна шавед. кадом меҳмонед подписатсия ки дилхоҳ мошинда ҳатман дар дилхоҳ хонада ҳатман дар комментария бинавис. хуб дӯстони аз хонаи навбати мо 3 метажа 1 комната 36 квадрата қарор дорад ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе. нақша 2000 сомон мегӯяд. ишан квартираи баробар ки аренда меташ. номерои соҳибиш дар рӯи экран ҳастад. дар ҷои соҳиби хона қай карда. хай хона ремонтиш миёнай, ҳама ҳамин чизош хад мегирӣ. об, свет ҳамаш 24 соата. марҳамат кадоми квартира гирад дар комментария бисёр хоҳиш кардем. квартира аренда меташ.
زنگ بزنید دیگه معلوماتش خودش بگیرین، دیگه معلومات ما نیستن. خوب دوستان، از نواری ما ادامه داره. از شما خواهش میکنم نوار را تا آخرش تماشا کنین. دل خواهانه در کامنتر بنویسین، حتما در نوار آینده پیشنهاد شما میکنیم. خوب دوستان، از خانه نوبتی ما 5 کیلومتر 4 ساتیق زمینش قرار داره در شهر دوشنبه. نرخش 380,000 سامانش میگن. محرمه نمره صاحبش در روی اکران هست. در صاحب خونه خیلی کرده، خیلی خانه ریمونتش عالی، همش 100%. خونه میگه یگم در نداره، یگم چه خونه بقیشتی پخته کرده. مرحمت کدام خونه خیلی کنکرینه، زمزه با قطعی سودا میکنه. خیلی خونه چقدر ببینید سستنش، سستنی خونه خوبه، همش ریمونتاش کچ حساب کرده. زنگ بزنید دیگه معلوماتش از خود صاحب خونه بگیرین. دوستان، از نواری ما به آنجا میرسد. همتون خواهش میکنم که همه کسا ستاپ میکنیم در کانال پادپیس هستیم کدام میمونی خوب نشم. همه تا خداوند نگهبان باشه، در پناه الله باشین، زنده باشین، دستگیر فراموش نکنید.